ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, суратҳа дидем? нигаш кунед. одами апасни одамай. одаме ҳастае ки қатид рафиқӣ мекунад, қатид нон намак мехӯрад, дар нон намакдони туф мекунад, дар рафиқид мерина меброя мерава. инами инсон, анами одам. хуб гӯш кунем бародарои азиз. барои инсона ёфтан ман аз шумо хоҳиш мекунам лайк ва комментария монед. иншоалло ки насиби комендат боша. кадомед ки ҳамин ира ман намедонам, ин инсон нест, ба худо қасам. ин инсон нест бародаро. ин ганда ҳишорай. нам хеле гарени хчаем хеле чиз мегира битарсен ки ба худо қасам ко ним хеле лой танам хеле ота лой мекунад ку ним хеле мешурад, ним хеле пулта мегира мегреза мерава. инами инсон, инами одам. ҳозир фамилияша мегум. ту мефурад ки соҳиби 100,000 шай. анами инсона дар киҷое ки мебинӣ бародари азиз, метавонӣ на ин номрои поёнда занг бизанӣ. шӯхӣ намекунам. ба худо қасам ҷавоб мегум. акҳои серёзниян, сумои акҳои серёзна гирифтагияй и директори кафе хча гирифтагияй. но и директори кафе набудай. майра баъд фаҳмидам ки офитсиантка будастай. просто ира ман дертар фаҳмидам да. камтар дер. барои ҳамқа бародари азиз, бояд мо чӣ кор кунем? бояд мо коре кунем ки хеле наҷасо дар гирди гӯшаи мо набошад. хуб гӯш кун. як бародар имрӯз мара фан кард, пага тра фан мекунад. рӯзи дига як бародари дигара фан мекунад. рӯзи дига бо як бобота фан мекунад. нигаҳ кунем бародари азиз. просто ман қатъи нону намакхӯр будам. қатъи ҳамин одам. ман қатъи одам мешиштим мехестам. як чанд бор рафтем. на самом деле ҳам кафеда чӣ чизи будастай, чӣ калони будастай, хча директор мегирифтай. як 3-4 бародара фан кардияй. яча 1,5 миллион, яча мошинша гирифта, яча 600,000, яча 500,000. обшим гарени крубли сум гирифтагияй. ҳозир ку чӣ кор мекунад? сума дар ҷои мондагиянем хеле ороқ заданам хеле дам гирифта ҳамун сума хурдестай. ба фикри ман хиёл мекунӣ насибат мекунад, ту мара тамошо мекунӣ. ман медонам насибат намекунад. аз худо битарс. суми ӯ мардакора бар бигардон. аз худо битарс. нигаҳ кунем бародарои азиз. бародаро бо мегӯм, ба худо шӯхӣ намекунем. ин тарафҳои адинсо вадаам як чанд рӯз пеш диданаш просто успед накардан, то разворот кардан ки ин ӯй хурдай. нигаҳ кунем бародаро, кадомид ки миёвенаш инаим номрои бародар да занг бизанед, номрои акада конкретна ба худо каси боша набоша фарқиш нест бародари азиз. ира ҳичка ҳичиш намегав. просто мехапанаш ҳам сума мегиранд. тамом бародаро, аз шумо аймақа ёрдам падешка. просто падилица кунем, пан кунем, киҷои да мебинедш нем нор да занг мезанем, мегӯяд ака тамом да фалон ҷай биёб қавш. тра намегад ҳичка ки мора фалонӣ гуфта. даже намегад. отвечаю, ҷавоб мегӯм бародаро. нигаҳ кунем. нигаҳ кунем бародари азиз. алҳамдулилла мо як ҷо зибор кушодем. ҳамун суми зибора ман рафта будам, гирифта будам, бурдам дисти ҳамун мардак да гуфтам ина ака сумад, яъне ки барои отчёт супоридан ина акаҷон сумад, ина ҳамаи чизот сум табгӣ дар ҳақмон як докте. ин архар ку ҳамун сума дид, димби мора гирифт. ҳамин сумара 500 табтен, ҳамин сумара 500 табтен. ман 2 рӯз пас дар болои сумемонам ёра метимтон. алҳамдулилло. барои чӣ сурати бобоҷон амонда медонем бародари азиз? ба хотире ки қатъи бобоҷон буд, ман намешинохтимаш. ман ба худо қасам намешинохтимаш. қатъи бобоҷон буд. бобоҷон хайг як ҷо мешитан мехестан. бо ҳам хеле аввали ман дадмуш ҳам хеле хича серёзна мегирим. хай баъд нигаш кам бачаки хеле вроди нормалин. но ман то насанҷим нафаҳмим хеле намедонмаш. хуласи гап пули ҳамун ниёзманда бояд ҳамин исзада усзада тов дода ҳамин хел хос овалои кунава ҳамин моира бигира ки ну мутаассифона парвардигор худаш натонист гирифта. ин одам натонист гирифта. ман алҳамдулилло худоро шукр мекунем ки оли имрӯз ба худо намедонем ким чӣ гапҳо мешид. алҳамдулилло ки ӯ бача гуфт, ака гуфт ман бояд фарзандма тавбат кунам. пас яъне ки ман надорам, ман чиз намекунам да. баъҷура димби мара гирифт. як 500 там битем, 500 там як 3-4 рӯза да битем. ман ҳамин сумта метам. ман хеле нигаш кардам, гуфтам пагада туғриш мекунем. пагада галасаҳои ком духтараки ра мемона. нигаҳ кардам нажатим кесам бояд ман ҳамин сума битем. илтимос вручат ки ҳамин хел. хуласи гап омад ҳаминҷа
من ندادمش. بعد پگشت باز زنگم زد که بعد الحمدلله که خدا برکت تام خوری برادر گفت همین آدم گفت دین آمده در کره امروز هم سروق است از نه چی تو تایست همین جواب سومانته که بخدا گفت همین آدم گفت ماشین می تو گفت سون تامگیرم میگریزا گفت نه تیش من گفتم تمام گفتم هر چی که بگو خوری جان یکی الحمدلله ندادمش بعضیا توقع نشده بعضیا کلای گوسپند گرفتن نشده باور میکنیم برادرو نگاه کنید که просто برای چی میگم برادرو نگاه کنید که همین انسان قطع نون و نمک میخورده ده انسان قطع نون و نمک میخورده انسان قطع میشیشته میخیسته даже نمیفهمیده ایش چی نیت داشته دریکتری کافه نه официанткой кафе биёр пули мардакора бте ба худо қасам ранаи позна тра меқапанад ну куда денисае долго будет мучиться что-нибудь получится ты по-любому меғалти по-любому аз худо битарс ты ба худо қасам ку ай шағол да шағол буда ты қариб мара уговорит кини сумума бигири алҳамдулиллоҳ худоро ҳазорон бор шукр да ҳаёт мардак ша ин хеле ку این خیلی مرغی تر من نودیدم دا با خدا قسمه دا حیات پروستا مردک شد از خدا بترس برادرای عزیز از شما خواهش میکنم همین نورا پنگ کنه که همین را بیوان همین برادرها سموشون بگیرن گرنی سومی کلون گرفتگی خدا نگهبانتون در امان الله باشین شیروی نر الله برکتون تا با خدا گرنی پدش که میکنین واجوخا گپ تو ندارم زنده باشین خیترو سوختشون گرفتگی خیترو را کو یک جواکشون همین تا سوخته گرفتگی که دیگه نمیدونن که چیکار کنن فقط همین دشمن هم دشمنش کرده میگه کیرا دشمن میکنی مرا دشمن میکنی او خدا داد میره خدا نگهبانتون برادر